يا بلدي يا بلدي هنا اصحابي هنا احبابي هنا حبيبي اللي دق بابي. ассалому алайкум тамошобинони азиз, мехоҳам имрӯз бизнеси як хоҳарака барои шумо муаррифӣ кунам. хоҳараки мо дар Иркутск зиндагонӣ мекунанд ва анамхали интернет магазини худшона доранд. дар чизе ки дар анами навор шумо дида мешавад, тамоми чизи омез бо мусулманская одежда, канали ютуби худшона доранд. ҳамаша силкаи ватсапе ки ҳози группавои ватсап ҳастай, ҳамин чизи пасудае ки нав мебурад дар группаи ватсап мепартояш, силкаша мемонам дар якум комментария закрепит мекунам, силкаи ютуб каналшонам закрепит мекунам, силкаи магазиншонам закрепит мекунам. ҳамаи чизошон қатъи нархошон дар ҳамин экран навистагиай, тамоми чизош чӣ хел фасонак, одам мебина ҳавас мекунад. худованд ҳамамона ба орзу мақсадамон бирасонад. Ман беҳад дӯст медорам пасудаҳои хушрӯ, ҳамин кухни дрои тамоми чӣ хушрӯвак бошад, чӣ хел фасонак, бебаҳояда, баҳо надорада, ма чем ай тилло ҳамин хели чизора, ҳамин пасудаи хушрӯ, кухни хушрӯ мода маҳқулай. ҳай хулоса инам чизе ки дар экран дидестен, насиб иншааллоҳ маам дар ниятам хариданӣ ҳастам. дуроен инами номерода телефон кунен, қатъишон гап занен, шояд комплекти бисёр гирен, арзон кадатиантона кадомеда маҳқулай, мақсад чизи омез, само медонем пасудаи омез ки вая качественная, ҳамаш хушрӯвакай, мантупазак, чойнак, хулоса ҳама чӣ ҳаст. ҳамаша дар якум комментария закрепит мекунем. ҳатман дуроен тамошо кунен, вибрихтона накунен. ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. ваёи мара бинен, ҷурӯи мара бинен. имрӯз погодаи мо тамошобинон намедонам чанд градус плюсай, бовар кунед, дигам телефонам нигоҳ намекунам градусҳои ҳавомона. ай саҳарай меги борон боридестай кати барф, ҳама ҷон бовар кунед тап тара, ира бинед чӣ хел тара, либосон, патинка ҳама тап тар шид. мисли рӯзи гузашта аям хе каҳ кандам, каҳ тарне бардошта кашида овардам, ҳама ҷо тап тар шуд. ҳози ай ҳамиҷа вай мекунам, ҳамиҷа бояд бизи калон ма бояд биқапам барои вая шир додан.
барфака шир додан. Ин нестай. И бачаи ҳавая калон шуда чени оча шуда машалло. Куҷода боша убузи калоном ҳавая бояд қапам ина ҳаша. Да байни такоо дромадаи апасни. Анамия ҳозима бояд ки бақапам. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Иҷа биё. Иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Иҷа биё ҳози барфака оварда пистонаи ҳамия широша холӣ кадан дар кор. Инаям камтар додан дар кор еби. Худо ба шукр. Ҳози ё хран баромшона усу каҳора туғри кадаги мо зира бандамда иҷа. И бандак душта гардаш нестай. Ира бастам. Ҳози ё бихран. Ёра мебарам уҷа. Браван каҳ бихранда уҷа. Баъд барфака миёрам. Барфак оли рыстайда уҷа. Иҷа каҳора да се тараф мондумда. Шуби ҳамаш дарасайнаи алла кубулак мон вай хурдесян каҳ хурдесян. Мегум барфака дар инҷа қатия меомонам ёд бигира. Чени ҳамияй равесники ҳамиёай. Бояд урам каҳ бихӯра. Намехӯра. Намедонам уро чӣ хел ёд бутам каҳ хӯрира. Ё аллакай хурдесян у параи оғулнам ҳам хе як қадр рехтагиям каҳа. Бо уҷа запас мондум барои абед чуна. Абед осона кайда меомам ҷои партом мерам медром. Инаям вай хурдесай каҳ хурдесай. Ё ҳоли хурдесян. Бихӯрам бравун дара пушум ки абра набо надроям. Марҳако гандам хурдесян. Инаи шефака бировардагиям. Да почои ма печида омадесте. Фатима рафтеста биё. Биё биё. Иҷа биё. Ё бисмиллаҳи роҳмани роҳим биё. Бе ҳам қасса. Ана барфак шири гармака ёфт. Ира то холӣ намемона. Ира исара рая ташкили 100% да уҷа ҷаву авёс якҷоя кардагӣ хурдестай. Бегаҳ шир заказ кардагӣ будум. Вай занафт ки бегаҳ наметонам дода. Саҳар биё, саҳар гуфтум дукои майда чиқаб рафта мерам. Муҳаммад ба ақлақай мактабда. Гуфтумш ки ҳоли бачам ай мактаб биё барафта мегирим 3 литр шир заказ кардагӣ моли. Аялавош худмона мехӯрем, аялавош барфака метием. И вай охи мана биз ҳар рӯз шир наметона пистонаш. Ҳаво хунук шудагия дига алафи сабз нест. Дер мекуна шир. 2-3 рӯз до бай намеқа. Кама как шуде. Ба фикрам ним литре чун. Бу вазону задагия. Ёд гирифта. тамошобинони азиз, рӯзи гузашта бегаҳ да самуса кардагӣ будам. Имрӯз мақсад монда зиёти кардагӣ буд. Имрӯз абед авқот накардам. Аз паси либос таҳкинӣ шидам. бовар кунед ҳами либос самин главни шуштум таҳкиниш да уқа успед намекунам. хушрӯ кадами як параки либос ути кунак да мондагӣ будам. Имрӯз хостам ҳамаша таҳ када хушрӯ када шкаф монам. бо хел мекунам ин шкаф либосоя таҳкунӣ хеле асабо ором мешавад. миннатдорихма ба ҳаматон мерасонам. бовар кунед як влогам агар нагум ки раҳмат барои комментариётон. худ ман нороҳат ҳис мекунам. раҳмат ки иқа меҳнат када менависен. бисёр ҳам миннатдор ҳастам. рӯзи гузашта камтар эфир када будам. бисёриётон дер мондем барои ҳамаи 14,000 мештем.
аллакай влогмо монтаж кардагӣ будам. Гуфтам ки ҳози ноҳурматӣ нашавад, гуфта барам вай кардам. Беҳад корум бисёр буд. Камтарак эфир кардам, миннатдорима ба ҳаматон расондам. хай шахсоне ки успед накардед, иншоалло бо вақт ёфта эфир мекунам, ҳатман ба саволотон рӯбарӯ ҷавоб мегӯм. хадман бениҳоят мехоҳам ки рӯбарӯ қаттон мақсад ба саволҳо ҷавоб гуфта, ҳар як ташкати қаттитон хушрӯ карда фаҳмонда гап занам. бениҳоят вақто камай рӯзок беҳад калта шидагиай. бисёр ҳам кӯшиш мекунам ки ҳама кора успед кунам, ба ҳар ҳол намекунам. бениҳоят комментария бисёр шудае ки шумо монда намешавед ва чӣ хел дам мегиред, аммо вақти дамгиритона мода мегуфтен. бовар кунен, намедонам ҳамин вақти ба фикрам видео монтажкунӣ дам мегирам да. Мешинам камтар ҳамин видео монтажкунӣ 1 соат мера, 1.5 соат меравад, ҳамин якҷо 6та монтаж мекунам. гоҳ рӯзе мешава, бовар кунӣ ай дастаи мондагира шома нохӯрда мақсад ҳамхеле дар рӯи рӯзи гузашта буд, ҳамхеле дар рӯи замин хомурдай. Гуфтам ҳози ина мерам дар пеши кӯдако хоб мерам, мехезам аллакай саҳар шудагиай. беҳад монда мешам, беҳади бад хаста мешам. ҳазорон бор шукр ки ҳамин корҳо ҳастае, маззиқима ҳис намекунам. намедонам рӯзам чӣ хел мегзара. иқа бо кӯдако бозӣ мекунам, рӯзеш мешавад. ҳар рӯз бегаҳ бо вақтма ҷудо карда катишон бозӣ мекунам. ҳар хела бозӣ кӯдакона мекунам, катишон зиққишона ҳис накунам гуфта. ба ҳар ҳол гуфтан наметарсен, шабона метарсидам, дар аввал бениҳоят бисёр метарсидам. ҳамин кӯдаком агар хоб мебурд айкомнатам дигар тоб бедор шиданашон намебиромадам. метарсидам агар айкомнатам буром. ҳози не, ҳози алҳамдулиллоҳ хела омӯхта шудагиам. тамошобинони азиз, имрӯз як намуд бигем рулет, бисквитни торт, ҳамаш якҷоя универсални. хулоса рулете ки кардагӣ будам, гуфтен ай аввалаш илтимос кардем, бениҳоят комментария бисёр шуд ки ай аввал нишонтиен. ака ман уқа профессионал нестам, дар пухтан бо мегум ягон кулинария нахондама. хай ками чани хидам барои кӯдакаком, амин дар мобайни влогаком камак пухтупазам бошам, мехоҳам ки украшат кунам влогмада. ҳамин пухтупазакҳо камак ҳами кӯшиш мекунам, ҳамин сидқан мекунам ки хушрӯ биёяд. мода дар кора 6 дона тухм, 1 стакан шакар, стакани ма 200 грамма ҳай, 6 дона тухмда 6 қошуқ орд мерава ё 6 қошуқ шакар мерава. ман 1 стакан гирифтагиям. баъдан 1 разрыхлитель, 1 ванилин дар кора. ма дами ванилини сахар буш чиқа маҳқул шидагда. ман ҳамин истифода мебарам. ҳози зардира қай сафеди ҷудо мекунем. сафедира даи ба шакар мезанам, зардима даи мегирам. баъдан орда айсита мегзаронам. ордои иҷа ҳамаш хай хушранд. бо айсита ки гузаронди бисквит пухи хушрӯ мебиёяд. баъд нимша ҷудо мекунам, шоколадни какао 1 қошиқи калон меандозам. хай бо ина видео мекунам. тамошо кунен, иншоаллоҳ ки осонакай ҳаматон мефаҳмен. инаи листмам тайёр кардам, коғази випечки надорум, ҳамин файлига доштум мондум. дар магазинам рафтам набудай. ана ки сар мекунем тайёр кардана. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله.
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه باليتامى دفا لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا. тамошобино духовкаи ҳар кас ҳар хелай духовкаи ма абзор кардагиам 150 градусда мондагиам ша где-то як 15 минут чид истодаги аллакай сирхшдаги 150 градусда тах боло гирон кардагиам да миёна мондагиамаш. кремаш тамошобино ҳамаи крем белария ҳай баъд гуфтан ки сливки 33% мо харидем ҳам хел мезанем намешава ғавз чӣ кор кунем сливкира ма ҳами хел тамошо кардагим чанд бор дар видеои ҳами кулинария пеш аз оне ки шумо ба миксер мезанен бояд дар маразилник бомоненаш ки хунук шавад. баъдан камтар варени малинагӣ буд ӯ кара дар рулет андохта будем куда беҳад маҳқул шудагӣ буд камтар варени малинагӣ андохтум ҳамо дута корже ки пухтам гирифта ҳамхе гармогарми шуда болони ҳами силиконои резинка мондам часпида аҳамият надодам дигар дии мужда намондум аз мобайни ду тақсимишон кардам бигем ки 4 яд шава гуфтум барои пурсидем ки дар самбуса ай ҳами резини силиконовый мегана ҳами резине ки ма дар болош кор мекунам ҳо да ми якта доштум я аҳамият надода будам самбусаро вақте ки мебрид тахта намондагӣ будам бридам ҷазирбодаш карда будам баъд нимша брида дар ҳами листом истифода мебарам намесӯзад беҳад хушрӯ мебиёяд таги самбуса и калониш ба фикрам 68 ба 38 ҳам хеле дина бадо дар эфирам пурсидагӣ будем ки чандай калониш ай ҳама калонша гирифтам ака намедонам ай ҳама калонш ҳамҷо гуфтам ки ай ҳама калонша тен вақти хариданда калони калонш чанд боша бинависен агар бидонен. тамошобино надонистам ахир санди ма чӣ кунам бовар кунем хам хеле якта бигем ки торти бисквитни майда кардам 14 000 навистам барои шумо 14 000 шидем мо ҳаматонда анаҷанаистам раҳмат ҳаматонда раҳмат худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад бисёр ҳам вақти мара хуш мекунен волида мегардонен дар ҳаққи мо дуогӯ бошен ки мо бо аз ин ҳам зиёдтар шавем иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ки дили ҳар яки шуморо хирсанд кунам як миннатдории ма ба ҳар яки шумо аст ки то имрӯза мақсад дастгирӣ карден ва бо дастгириётон зиёд шудестай худованд ба ин дастгириҳои шумо чашм нараса мошоаллоҳ ва дар оянда низ анами хел дастгирия фаромӯш накунен дигар намедонам аз ҳаяҷон чӣ бигӯм худованд ҳаматона дар паноҳи исматаш нигаҳбон боша ягон ҷоҳактон дарда набина ҳатто як тори мӯи сартон дарда набина худованд ҳар муроду ҳосиле ки дорен ҷомаи амал бошад. тамошобино баъд дар навори гузашта вай кадеку пурсида ки самбусатона ба кадом руған каден самбусама ма ба сливични маслои хонагӣ мекунам ай ҳамсоя мехарам инами сливични маслои хонагиай ҳам самбуса хушрумеа медонеда чӣ монандай копия хазари тоҷикистониай ба ирси таплёни масла мешава ай магазин равен таплёни масла гирен ана мухалли таплёни масла кати самбуса беҳад варақини хушру меояд
баъд дар орд ма вай крахмал қуш када тина кадагӣ будам. Анами крахмал қабатоша ҳуй мекунам. Анами масъала буд. Беҳад бисёр савол шуд. Шояд подписчикои набошам, балки ман чанд боро нишон додагиям. Ин масъаларо бо ҳамсоям овард. Инами рӯз овардаш. Ана чиай косметика шудагӣ будам. Як қиёмат ба ҷои ҳамун креми косметикои намира овардаима. Агаре ки ин мефурӯша, инами қаш 700 рублай мефурӯша. тамошобино барфи тарто ҳозира боридестай. ҳози гӯспандо ман ҳукаҳ кардам. ба сари шир рафтестам. ҳаво инам хали торика ки барфи таптар боридестай. барам шира бигирам ва иншоаллоҳ биём хона ба аз паси кору бор. урӯз буд ба сари посилка рафтагӣ будам. хонаи узанак почтальон монд. аз хонаш биромадам, дар рӯи барфо хугош ҳуй додагӣ будам. гуфтам я видео кунам, бо гуфтам озии подписчико ҳақоратам накунам. ҳами хебовар куне номшам чихале мегирӣ дили одам ким чихале меша. худчам мебинӣ ясох дар узви бадани одам тарсу ваҳм пайдо мешавад. дар номи худо бомбурам хайрат видеош накардам. эҳтимоли маъқул намешавад. подписчиком хуб кардам накардам. ҳавои гарма ки хушрӯ давида бурам агарам ки ҳам қарӯзо калтае ки якудам да вақт мегзара. ма мефаҳма овозоро мефаҳма медавам меоя. инаи шефо да и ҷаҳан яъне да болои бутилка биромадеста. худоҷон ҷанга алакай барфака бегаҳ шида. шира на овардам, якумамда овардам. тамошобино вай кардам. хулоса ови гармак овардам. 1 2 3 4 5 6 7 сати пӯшон кунам. бихӯран овошонаву рӯзшон кунам. ҳавомон хеле чӣ бигӯм, ирӯз ҳавои ранги абрнок буд ва я торик тофтестайне кӯл барвақт. худо ҷанга барои биромаданам. бузи ай ҳама калон ҳамия 14 солаи намедонам 15 солаи аймада и ба ақлаш хушрӯи ҳаст. муфта спокойно дара ҳуй мекунам, мепӯша. тамом бире овотона бихӯре. буридестай барфи тарай ҳамаи ҷолои чалш. я бине бачаш ранги очашай машалло. ҳамхе монандаe ки сахт монандаe да очаш бачаш. чӣ пеши ман омадай? бо назани бамашахоз бира намчоса бира. чӯл надорам да дастам. чӯл надошта боши ҳуҷум мекунад. дӯстони азизи ҷа надонистам ки бегаҳ да чӣ кунам. тест тайёрак баъдан гуфтам миқарак шакароваки ба нони мулоимаки нонбой мекунам. хам нағз мебинам нонбоя барои кӯдакоям мулоимак бегаҳда. камтарак ҷурғота гирифтам. ои ҷӯшомадаги кати бигем ҳамхе овуш кардам. ҷурғотаи ма сахти бад ки ҳастам барои ин ов меандозам. баъдан нона беҳад ҷӯш шакар карда камтарак ҳамихе кӯдако беҳад нағз мебинанд. ҳамин нон кати фатири қати хиёл мекунам ки сахтӣ мекунад кӯдакода. барои ҳамиқа бигем бегаҳда шакарови одяк бениҳоят бамаза.
لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر. тамошобино як шакарови одди ҳаққати помидору бодрингакҳои меҳнатӣ банкаи маҳкамкардагиро ташаҳҳуй кардам. чӣ хеле ки дидим дилим кашид, ҳаво хунукак. мо дар иштиҳои таом, касоне ки хурдесиян ба шумо низ ҳамчунин. иш ай мустафояи шакарови овакӣ касонеро ки вазнбинан дилашон кашидиса бисёр ҳам узри зиёд.